ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои рӯзҳои наздик бо UFC шартномаи нав баст, эълон карда гуфт ки чемпиони UFC Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ва ҳамчунин гуфт ки Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтонро низ шикаст дода метавонад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма яке аз беҳтарин гӯштингирҳо дар ҷаҳонум. бо ҳама он ҷанговароне ки ма ҷангидаюм, ма онҳоро идора карда шикаст додагиюм ва шумо ин чизҳоро ҳозир дар бозии ягон беҳтарин ҷангори вазни нимёна дида наметавонед. шумо дидаед ки Ҳамзат чӣ гуна рафтор мекунад вақте ки ягон кас ӯро ба замин афтондан хоҳад. Колби Ковингтон чӣ гуна рафтор мекунад агар ки ягон кас ӯро дар ҷои сахтии ӯ, яъне дар гӯштин шикаст додан хоҳад. ман ҳис карда истодам ки дар муҳориба бо ман мо дар бисёр чунин саволҳо ҷавоб ёфта метавонем. ман ҷанговари чолок бо зарбаҳои вазнин ва ба монанди онҳо сахтам ва ман барои ғолиб шудан техника дорам. фикр мекунам ки чунин муҳорибаҳо барои карьераи ман беҳтаринанд. ман ҳозир соҳиби камарбанди UFC дар вазни нимёна шуда метавонам. ҳозир ин камарбанд дар дасти Леон Эдвардс аст ва ман ӯро дар замин шикаст дода камарбанди ӯро гирифта метавонам. аз ҳамин сабаб ҳозир ҳадафи асосии ман ин камарбанди UFC аст, гуфтааст Ли. ва дӯстон, аз ин суханҳои Кевин Ли фаҳмида мешавад ки ӯ карьераи худро дар UFC дар вазни нимёна пеш бурдан мехоҳад. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки бо намояндагони UFC оиди реванш бо Ислам Махачев гуфтушунидҳо гузаронида истодааст. албатта ки ман реванш гузаронидан мехоҳам. дар ҳол баъди муҳориба намояндагони UFC оиди ин чиз бо ман гап заданд. худи Ислам Махачев низ дар ин мавзӯъ гап зад. мо дар ҳол баъди муҳориба бо ӯ ва дастаи ӯ оиди ин чиз гап задем ва мо ҳамамон розӣ шуда гуфтем ки реванш мегузаронем. умедворам ки ҳамаи кор мешавад. ман ин реваншро талаб кардан мегирам, чунки медонам ки ӯро шикаст дода метавонам, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, дар ҳақиқат худи Ислам Махачев низ зид нест ки реванш гузаронад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман баъди муҳориба гуфтам ки барои реванш тайёрам. барои ман фарқ надорад ки рақиби ман кӣ мешавад. ман ягон касро интизор шуданӣ нестам ва ба ягон кас визов ҳам доданӣ нестам. агар ки рақиби арзанда бошад ва UFC ӯро зидди ман мондан хоҳанд, пас ман тайёрам. ман барои реванш ё ин ки барои муҳориба зидди довталаби ҳақиқӣ тайёрам. лекин ҳозир ман бояд истироҳат кунам, чунки пеш аз муҳориба бо Чарлз Оливера ман 3-4 моҳ омода шуда будам ва баъди муҳориба бо Оливера ман доимо тамрин мекардам. ман ба Сингапур 1-2 рӯза барои истироҳат сафар карда будам, аммо дар ҳамон ҷо низ дар як рӯз 2-3 тамрин мегузарондам. аз ҳамин сабаб ҳозир ман бояд истироҳат кунам. то моҳи Рамазон танаффус мегирам. танҳо тамринҳои осон мегузаронам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат ба Ислам танаффус ҳатмист, чунки ӯ ду муҳорибаи охирони худро дар давоми 4 моҳ гузаронидааст ва ин муҳорибаҳо зидди сеюм ва якум рақами паунд фур паунд буд. Чарлз Оливера дар вақти муҳориба бо Ислам Махачев дар UFC 11 ғалабаи пайдарҳам дошт ва сеюм рақами паунд фур паунд буд. Александр Волкановский боша 22 ғалабаи пайдарҳам дар Омон ва 12 ғалабаи пайдарҳам дар UFC дошт ва якум рақами паунд фур паунд буд. барои ҳамин Ислам баъди чунин муҳорибаи вазнин бояд ки истироҳат кунад. айни замон реванши Ислам Махачев ва Александр Волкановский маънои хуб дорад, аммо дар ин кор барои як нафар дили одам месӯзад ва ин шахс Бенил Дариуш аст. айни замон ӯ аз ҳама зиёд сазовор аст ки бо чемпион муҳориба гузаронад. худи шумо чӣ дӯстон? реванши Ислам ва Волкро дидан мехостен ё ин ки муҳорибаи Ислам зидди Бенил Дариуш? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.